виза ворид карда шавад. چیزی که عینی حال هست امورا با شما گفتیم. کسی که یگان نروشنی میکرد یا کسی که مثال یگان قانون شکنی میکرد و حجتاش درست نبود. سلام به همه تماشابینان برنامه های ساربان سفرف. تماشابینان عزیز حتما در ویدیو لایک مونین. یک اخباراتی مهم. خب فراموش نکنین که در این کانال بازی مینی رفته سای یک دو روزه دم ما روزی فینال انیق میکنیم. نفرهایی که میخواهین بلیت خریداری کنین با 1000 روبل 7 دونه بلیت هم میتیم. آخری بلیت های بدروین بختونه بسنجین دستگیری کنین. نمرایی که در روی اکران میبینین در همین نمر کارتای زبربانک هستای. زبربانک با نام محمد جان میبرویا و در همین نمر واتساپ هستای بو. سوم تامه پارتای چک تروی میکنین این واتساپ جوش دا بلیت میویا. یا دونه کنورتی 100,000 روبلا، 4 تا کنورتی 50,000 روبلا، 10 تا کنورتی 10,000 روبلا، 20 تا کنورتی 5,000 روبلا. талхай билет харид бикафонед. ма боварӣ дорам ки дастгирии шумо гараниа. Як информатсияи нава хостем ба маълумоти шумо расонем, чунки дар ин мавзӯъ чандин нафарҳо аллакай дар комментарияҳои мо саволҳо пешниҳод кардесиянд. яъне дуруст аст ки дар Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ виза ворид карда мешавад. талаби ҷорӣ кардани виза миёни Русия ва кишварҳои Осиёи марказӣ. як вакили Думаи давлатии Федератсияи Русия пешниҳод кардааст ки миёни Русия ва кишварҳои Осиёи марказӣ низоми раводид ҷорӣ карда шавад. яъне ки вакили Думаи давлатии Федератсияи Русия Сергей Миронов мебошад. чихеле ки шумо медонед Сергей Миронов як сиёсатмадори Федератсияи Русия мебошад ва хоста ки барои тамоми шаҳрвандони Осиёи марказие ки мехоҳанд барои кору фаъолият кардан ба Федератсияи Русия сафар кунанд виза ворид карда шавад. яъне ки виза вақте ки ворид мекунанд боз камтар мушкилтар мешавад сафар кардан ба Федератсияи Русия. ва гуфта мешавад тамошобинони азизу гиромӣ қадр ки ин танҳо як пешниҳод ҳастай, чунки сару садоҳо дар интернет бисёр шид аз дирӯз то имрӯза ки Россия барои тоҷикҳо виза ворид мекунад. бародарони азизу гиромӣ қадр, ягон қонун нест, қарор қабул шудагӣ нест, танҳо аз ҷониби як коркуни Думаи давлатӣ пешниҳод шудагиаю тамом. ин пешниҳод қабул мешавад ё рад мешавад ҳозираш дар аниқ нестай. мо хостем ки ҳамин информатсияро ба маълумоти шумо бирасонем. чизе ки айни ҳол ҳаст амура ба шумо гуфтем. акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. эҳромҷон нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ видео чӣ шида мебуроя ё ин ки не? бародарони азизу гиромӣ қадр, дар мавзӯи сар шидани даъватшавӣ ба хизмати ҳарбӣ худованд розӣ боша мо пагоҳ видео мекунем ва ҳамаша ба шумо пиратар мефаҳмонем. эмир нависондай: ассалому алайкум акаҷон, барои чӣ подписчикора ба телеграм гузаронидесен? дар уҷа канал дорен ё ин ки не? бале, дар телеграм мо канали юристиҷаи дорем. аз сабабе ки вақтҳои охир ютуб бисёр каналҳоро маҳкам кардесай ва мо хостем ки нафарҳое ки моро тамошо мекунанд дар телеграми моро подписатсия кунанд. барои дастгирӣ кардан 1 дақиқа вақтона ҷудо кунед, силкаш дар комментария закрепит кардагиай, бидроин просто подписатсия кунед, тамом. як каси дигар навишонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, меган тоҷикоро аз Россия депортатсия кардесанд. ҳамин гапҳо ягон асос дора ё ин ки не? бародарои азизу гиромӣ қадр, ҳар гуна видеоҳое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр мешавад баъзеш ҳастае ки асос надорад. мисол чизое ки асос надорад тамошо накунед ва ба ӯ чизо бовар накунед. дар Федератсияи Русия аз вақти пеш бигем депортатсия мекарданд. депортатсия кардан аз ҳозир сар шидагӣ нестай. касе ки ягон нарушение мекард ё касе ки мисол ягон қонуншиканӣ мекард ҳуҷҷатош дуруст набуд, умуман депортатсия мекарданд. як кас нависондае ки пад ягон гапи рост нестай. вой ба ҳоли ҳамин нафарое ки инам хеле дар комментарияҳо дашном мекунанд ё ки лаънат мегӯянд як касао падар лаънат мегӯянд дигар чизо. шуморо ҳаволатона ба худованд месупорам. ҳар касе ки сухани бад менависонед, агар одами баақл бошед, ҳамин қадар сухани ма барои шумо басай. ва барои чӣ агар медонед тамошо мекунед ҳамин хеле одамое ки бовар надоред? як кас нависонда: ассалому алайкум, як чӣ пурсем, амнистия мешавад барои мигрантҳо? барои мигрантҳо амнистия шиданаш ҳозир чӣ гуфта наметонем.
як кас нависонда якаи соробон нашод права як бори дигар видео кун праваи русим мекунанд тоҷикора а 1 апрел худо розӣ бошад дар ин мавзӯъам як мақсад видеои нав мекунем ва маълумотҳои нав мерасонем як каси дигар нависондаи каналатон ошсон шавад братан просто дастгирӣ кунед гап нест бародари азиз зиндаву сарбаланд бошӣ чӣ хеле ки медонед канали юристиҷаи маҳкам ба тӯли 1 моҳ ва хушбахтона кушода шид канал шумо дастгирӣ кунед суханои моро қабул кунед ба назар бигиред моро ҳам баҳри шумо кӯшиш мекунем видеоҳоро ҳар рӯз кардан мегирем як касе дигар нависондае ки паспорт 1 сол монд патент метиҳанд ё мумкин не сроки паспорту 1 сол монда боша бале метавонед ки патент дастрас бикунед шумо як касе дигар нависондаи салому алайкум гива кай мегзаронӣ мо гив намекунем аввалан ин ки вале финала гузарондагии малакай дар канали сомониён видеош ҳаста хоб тамошобинони азизу гиромиқадр имрӯза навора ҷамъбаст мекунем ба ҳамин то наворҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.